салом алайкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгири шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯши мои Opel Astra F мебошад ки соли барори 6995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст авто дар ҳолати хуб қарор дорад. савдо дар пеши мошин қарор дорад. ин мошин дар Файзобод. нархи мошин 26500 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 165000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин нахадуай срочно сум дар корай барои аблава. срочно қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 81000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯши мои BMW 5 Series мебошад ки соли барори 6997, объёми мотор DV4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 206000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати беҳтарин техникӣ қарор дорад. коробка, хадаҳои салон, балон, краска, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 16500 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 103000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 2004, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 118000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. маълумот бо телефон қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 118000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯши мои Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст кузов беҳад тоза, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 249000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯши мои Opel Astra A мебошад ки соли барори 6990, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст газ бензин ҳардуш кор мекунад. мошин созае. қарор дорад. ин мошин дар Гисар. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 106000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. Нҳ мошини фурӯши мои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6997,
объем мотор ДВС, сузишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат, растаможка шидагиай. дар ҳамҷасои мошин гуфта состояниш бад нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 206 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳум мошини фурӯшимои ваз 2115 мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин тайёрай бе расход. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 224 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли бароришаш 1998, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст срочно алиш меша фақат Toyota Corolla 1 қатӣ. қарор дорад ин мошин дар Гисар. нархи мошин 52 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 324 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ 2102 мебошад ки соли бароришаш 2008, объем мотор 04, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст срочно фурӯшӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 8000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 50 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Toyota Mark D мебошад ки соли бароришаш 1994, объем мотор D, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин 100% нав мотор кардагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 143 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2000, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст состояниш созай, алиш ҳамеша ба ягон мошини 2006 боло соз боша, болоиш сӯ метиҳам. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 249 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли бароришаш 2002, объем мотор D, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст срочни кондитсионер кор мекунад, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 243 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллони нав, агар ягон муомилаи хуб шавад номерошам метем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 293 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2005, объем мотор D4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст мошини беҳтарине, фақат харидору аниқ занг занен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 306 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растаможка шидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 1.6 16 клапана. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 24 000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 150 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
19 ماشین فروشی اوپل وکترا ب میباشد که سالی برای 6996 ابیوم موتور 1.6 سوزش بارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст беҳуда занг назанед савдо дар пеши мошин мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 29000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 181000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.